аз таърихи 8 августи соли ҷорӣ бо фармони вазири корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон генерал-майёри милитсия раҳимзода рамазони ҳамроҳ нақша чорабиниҳо ҷиҳати таъмини бехатарӣ ва амнияти шаҳрвандон дар қаламрави шаҳри Душанбе чорабинии нақшавӣ реҷаи шиносномавӣ дар байни аҳолӣ гузаронда шуда истодааст. ҳадаф аз гузарондани ин чорабинӣ таъмини иҷроиши қонунҳои амалкунандае ки дар ҷумҳурӣ амал карда истодаанд аз тарафи шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, инчунин муайян намудани ашхосе ки бе қайдҳои зарурӣ ва инчунин шаҳрвандоне ки дар кофтукови мақомоти тафтишот ва аз суд пинҳон шуда ҳастанд, муайян кардани онҳо ва инчунин ашхоси хориҷие ки тибқи қонуни ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи вазъи ҳуқуқии шахсони хориҷӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон бе қайдҳои зарурӣ мегарданд ва қонунҳои амалкунандаи ҷумҳурии тоҷикистонро вайрон мекунанд. дар асл на фақат чорабиниҳои сиёсӣ, умуман барои ҳифзи шаҳрвандон ва амнияти тамоми ҷумҳурӣ дар қаламрави ҷумҳурӣ пайваста чунин чорабиниҳо бояд гузаронда шаванд. Ин дар ҳар як давлати ҳуқуқбунёти демократӣ гузаронда мешавад баҳри ҳифзи дигар шаҳрвандоне ки дар ҷумҳурӣ қарор доранд. чӣ хеле ки ба мо шумо маълум аст, тибқи маромномаи сокини пойтахт бояд шахсе ки дар пойтахти давлати соҳиб истиқлоли демократии тоҷикистон зиндагӣ мекунад бояд тамоми қайдҳои заруриро дошта бошад, новобаста аз оне ки ӯ шаҳрванди ҷумҳурии тоҷикистон аст ё ин ки шахси хориҷӣ аст ё ин ки бетабаъ аст ва барои ҳамин реҷаи шиносномавӣ гузаронда мешавад ва тамоми чунин шахсоне ки ба ин талаботҳои қонунҳои амалкунанда ягон фориғболона рафтор мекунанд, муайян карда ба қайдҳои асосӣ гирифта мешаванд. дар натиҷаи гузарондани чорабиниҳои гуфтагузашта 1181 хонаҳо таҳти санҷиш қарор дода шуданд ки аз ин 288 хонаҳо баландошиёна мебошанд. ҳуҷраҳоашон 15900 шумораро тартиб медиҳанд. дар натиҷаи гузарондани ин чорабиниҳо 31263 шаҳрвандон таҳти санҷиши кормандони мақомоти корҳои дохилӣ қарор дода шуданд ки аз он ҷумла 10896 нафарашонро ноболиғон, 75 нафарро шахсони хориҷӣ, хоб 72 нафар ашхоси пеш доғи суд дошта ва инчунин 28 оилаҳои ноустувор ва 11 шахсоне ки касалии рӯҳӣ доранд ва чӣ хеле ки гуфта гузаштем ва атрофиён ва дигар шаҳрвандон зарари онҳо расиданашон мумкин аст таҳти санҷиш қарор гирифтанд.